Регистрация ва верификация дар барномаи Binance. Барномаи Binance барои мо чӣ лозим аст? Якумин лозимаш ин аст ки мо бояд ба воситаи ин барнома метавонем пулҳои худро ба USDT табдил диҳем ва баъдан ба куҷое ки хоҳем интиқол медиҳем ва ё ин ки метавонем дар ин ҷо хариду фурӯш кунем дар спот ва ҳам дар фьючерс. Аммо мо барои шумо то замоне ки наомӯзед вақти харидан ва вақти фурӯхтанро ёд нагиред, ҳеҷ вақт тавсия наметавонем ки якбора бихаред. Аксарияти мардум хаттогишон дар ин аст ки вақте ки регистрация ва верификация мекунанд зуд даромада ягон монет мехарем, дар ҳоле ки анализ накарда ки вай бояд аз кадом муҳлат бихарад, кадом муҳлат бифурӯша, якбора харид мекунанд. Баъди 3-4 моҳ мебинӣ ки монети харидагиш 90% арзон мешавад ва баъдан мегӯяд ки ман сӯхтам. яъне ин барои шумо пеш аз оне ки харид мекунед аввал каме ҳам бошад бояд биёд. чӣ хел мо регистрация мегузарем? Регистрация гузаштан ва верификация гузаштан се зина дорад. Зинаи аввал ба қайдгирӣ аст. Ман дар аввал ҳамаша гап мезанам, то охира навора гӯш кунед. Дар бораи тамоми қисматҳои Binance маълумот вуҷуд дорад. қадами аввал ин регистрация яъне ба қайдгирӣ, қадами дуюм бошад гузаштани верификация яъне тасдиқи шахсияти шумо ва қадами сеюм бошад интизори тасдиқ ва ин ки таъмини бехатарӣ, яъне се қадам дорад. дар қадами аввал шумо бояд ки барномаро скачат кунед аз Play Market ва баъдан хоб вақте ки скачат карден баъдан регистрация гузаред ва қадами дуюм бошад давлатро интихоб мекунед, маълумотҳои шахсиро пур мекунед. хоб паспорт ё ин ки загран паспорт ё ин ки ҳуҷҷати ронандагиро суратша мепартояд, худатонро сиёмка карда мепартояд, то есть худатонро селфи карда дар онҳо муаррифӣ мекунед. баъдан хоб интизор мешавед ки барои шумо чӣ мегӯяд ва сеюм бошад таъмини бехатарӣ, инро ба амал меоред. акнун ман барои шумо якто ба якто мефаҳмонам. дар аввал қадами якум, шумо силкаи Binance-ро метавонед аз дуруни зери ҳамин навор аз описание пайдо кунед ва онҷо дохил шавед ва регистрация кунед. ё ин ки силкашро ман дар Telegram канали Криптосум аллакай гузоштагӣ, метавонед аз ин ҷо низ дарёфт бикунед. ва вақте ки мо силкашро интихоб кардем ва ё ки метавонед яку якбора аз Play Market скачат карда дохил шавед. аммо яку якборада агар ки шумо дар промокод гуфта, шумо метавонед, ман промокодро дар зер мегузорам, ба ин дохил шавед. агар шумо ба воситаи промокод дохил шавед, барои шумо баъзе имкониятҳо кушода мешавад. агар без промокоди ман ё ки без силкаи ман гузоштагӣ гузоред, барои шумо 100% хариду фурӯш кардан метавонед, аммо баъзе возможностҳо, яъне баъзе чизҳое ҳастанд ки барои шумо маҳкам астанд. барое ки мо шартнома мекунем, вақте ки реферални силка мешавад, барои касоне ки ба воситаи мо дохил мешаванд, яъне промокоди мо, барои онҳо баъзе гӯем ки осониҳоро пешниҳод кунем гуфта. вақте ки ба силка дохил мешавем, ҳамин гуна чӣ пайдо мешавад? мо калимаи начатро интихоб мекунем. баъди интихоб кардани калимаи начат аллакай регистрация шурӯъ мешавад. дар ин ҷо ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. шумо аз қисмати поёни регистрация ҳастед. хоб регистрацияро интихоб мекунед. баъди интихоб кардан ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. дар ин ҷо шумо названи организация, ҳамон номи гӯем ки Binance ки шумо медаред, номи шуморо чӣ мегузоред, дар ҳамин ҷо менависед. вақте ки нависед, баъдан барои шумо электрони почта ё ин ки рақами телефон мегӯяд. шумо метавонед ба воситаи электрони почта регистрация кунед ё ки ба воситаи рақами телефон. вақте ки ман хубтараш барои шумо пешниҳод мекунам ки ба воситаи почта. барое ки рақами телефон ягон вақте ки шумо симкарта аз даст метиҳед, ягон каси дигар мехарад, то ҳамон симкарта набошад, шумо дохил шида наметавонед. ё ин ки ҳамон телефони шуморо, агар ки рақами телефони шумо дар дасти дигар кас бошад, он метавонад бе ягон мушкилӣ дохили барномаи шумо шавад ва активҳои шуморо назорат кунад ва инчунин гӯем ки бигирад. вақте электрони почта харид карден, электрони почтаи худатонро дар ягон ҷо қайда бигиред, то ин ки гум накунед. хоб вақте мо рақами номи почтаи худро менависем, барои мисол ман якта барои мисол навистам Sum Crypto. хоб ҳамин гуна электрони почта сохтам ва навистам. дар ин ҷо калимаи продолжать интихоб мекунем. баъдан дар ҳамин почтае ки мо интихоб кардагием код мебиёяд ай Binance. мо ин кодро скопировать мекунем. вақте скопировать кардем, кодро дар ҳамин ҷои гуфтагӣ мегузорем. вақте ки гузоштем, барои мо мепурсад ки баъдан парол бугзор. мо ана ин ҷо рақами номи гӯем ки электрони почтамон ва баъде ки электрони почтамон кодро гузоштем, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад ки код гузор, яъне парол создавад кунад. пароли мо бояд аз 8 то 12 та адад ё ки ҳарф бошад.
минимум яктаи он бояд рақам бошад ва минимум яктаи он бояд ҳарфи калон бошад. барои мисол ман мегузорам барои шумо ин гуна. хоб нигоҳ кунед, ман дар ин ҷо як ҳарфи калон, як ҳарфи дигар ва баъдан дигар рақамҳоро гузоштам ва дар ин ҷо ҳама ин галочкаҳо гирён шуд. маънои онро дорад ки пароли ман барои Binance дуруст аст, яъне ки қабул мекунад инро. баъдан продолжениеро зер мекунем. вақте продолжение зер кардем, добро пожаловать мегӯяд, яъне ки барои мо аллакай Binance як саҳифаи нав кушодак. хоб ҳамин гуна равзана дар шумо ки пайдо шид, аллакай будонед ки шумо уже аллакай Binance доред. но фақат верификатсия гузаштан барои шумо лозим мешавад. халос. пеш аз ин барои шумо гӯям ки барои ҳар як шахс як паспорт ҳамагӣ як маротиба верификатсия ва верификатсия гузашта метавонед. халос шумо як бор Binance качат карда регистратсия карда метавонед. тамом. ба ҳамин хотир хато накунед. хоб воридшавӣ дар барномаи Binance. баъд ин корро анҷом додан шумо аз ин ҷо мебароед, дар Play Market Binance менависед ва скачат мекунед. хоб вақте скачат карден, дохилиш кишиден, ана мин гуна равзана пайдо мешавад. шумо я новичокро интихоб кунед, метавонед инро ҳам интихоб кунед, ҳеҷ боке надорад. хоб вақте интихоб кардем, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. шумо калимаи регистратсия ки логинро интихоб мекунед. вақте интихоб кардем, ҳамон электрони почтаеро ки мо гузошта будем ҳамонро менависем. баъдан пароле ки гузошта будем паролро менависем, продолжата зеро мекунем ва дар электрони почтаи мо як маротибаи дигар код мебиёяд. он кодро мегирем, боз дар ҳамин ҷо мегузорем. вақте ки кодро гирифтем, гузоштем, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. яъне мегӯяд ки шумо аллакай дохили барнома шидед, шумо верификатсия ё бугзаред ё ки метавонед баъдан бугзаред, яъне позже баъд бугзаред. агар шумо калимаи позжеро интихоб кунед, барои шумо ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. яъне шумо аллакай Binance доред, аммо гӯем ки верификатсия надорад, не подтверждение, верификатсия надорад. барои верификатсия гузаштан, яъне барои шумо сум дохил кардан, ба ин бояд ҳатман верификатсия гузаред. ин қисматро интихоб мекунем. вақте интихоб кардем, хоб дар ин ҷо ман наметавонам давомашро нишон дода дар сурат. барои чӣ? барое ки аллакай ман як маротиба гузаштагиам, дига наметавонам ба ягон сайти нав гӯям ки бигзарам. хоб шумо чӣ кор мекунед? вақте ки интихоб кардем, шумо давлат мепурсад, давлатро интихоб мекунед. агар Тоҷикистонда бошед, Тоҷикистон, кадом давлате ки набошад ҳамон давлатро интихоб мекунед. ё ки паспорти шумо аз кадом давлате гирифтагӣ, аз ҳамонро интихоб мекунед. маълумоти шахсӣ, ному насаби худро чӣ гунае ки дар паспорт аст ворид мекунед. баъдан интихоби ҳуҷҷат барои шумо, вақте далеро мечиқед, интихоби ҳуҷҷат, шумо метавонед паспорти ҳамон давлатро интихоб кунед ё паспорти заграничный загранпаспортро интихоб кунед ё ки шаҳодатномаи ронандагӣ. аз байни ин сета якторо интихоб мекунед. агар шумо загранпаспортро интихоб кунед беҳтар аст, ба хотире ки зуд гӯем ки верификатсия мегзарад. агар ки паспорти тоҷикиро интихоб кунед, шумо ҳар ду тарафро сурат мегиред. вақте ки яктаи инҳоро интихоб карден, далеро ки интихоб карден, барои шумо мепурсад ки ҳамон сурати он чизеро ки интихоб карден бигирен гуфта. шумо сурата дарҳол камера гирён мешавад. агар паспорти тоҷикӣ бошад, як тарафашро ноҷунбонда телефонро болошта меқапем, сурат мегирад. баъдан боз тарафи дигарро сурат мегирад. баъдан шумода тасдиқ мекунад. агар загранпаспорт бошад, як тарафаш кифоя аст, як тараф дорад, кифоя аст. баъде ки суратро дохил мекунед, шумо як миқдор мунтазир мешавед. барои шумо камераи фронтал, яъне камераи пеши телефон гирён мешавад, мегӯяд ки шумо худатонро сурат гиред ва баъдан шумо як лаҳза меистед, камера дар дастон шуморо сиёнка мекунад ва мепурсад ки сартонро бардоред, поён кунед, ин тараф он тараф нигоҳ кунед, ҳамаи амалҳои гуфтагии онро мегузаред. баъдан шумо верификатсияшон тамом мешавад. вақте верификатсия ки тамом шуд, барои шумо ана ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. дар почтаи шумо мебиёяд ки шумо верификатсияро ба пуррагӣ гузаштед. вақте ҳамин гуна равзана пайдо шуд, пас шумо верификатсия ба пуррагӣ аллакай доред. вақте ки шумо верификатсия ба пуррагӣ гузаштед, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. шумо ин қисматро интихоб мекунед ва ҳоло ҳам шумо наметавонед баъди ин амалҳоям ба ин пул дохил кунед. барои чӣ? шумо бояд таъмини бехатари Binance-ро иҷро кунед. агар шумо таъмини бехатари Binance-ро иҷро накунед, метавонад гӯем ки ҳамин равзанаи шумо маҳкам шавад ё ин ки ягон шахси дигарро зулм кунад. барои ин чӣ кор кардан лозим? шумо ҳам қисмати болоро интихоб мекунед, ана ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. шумо ID доред ва рақами телефони худ. хоб дар ин маврид нигоҳ кунед дӯстон.
дар ин маворид барои шумо мепурсад қисмати безопасността интихоб мекунед. вақте қисмати безопасността ки интихоб кардед, хоб барои шумо ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. ё ин ки ҳар се ҳамин бояд галочка бошад. ҳар се инҳо дар аввал маҳкам аст. болои аввал инро интихоб мекунед. барои шумо мепурсад ки отпечатка палис гузоред ё ин ки пароли графикӣ гузоред ё ин ки ягон пароли дигар. ва дуюм қисмат аутентификатсия ва сеюм қисмат электрони почта. вақте электрони почтаро интихоб кардем, дар электрони почтаи шумо код меравад. онро гирифта дар инҷо ворид мекунед. ин ҳам галочка мешавад. вақте ки қисмати Google аутентификатсия мебиёед, шумо ҳамин барномаи Google аутентификатсияро аз Play Market скачар мекунед. вақте скачар кардед, дар болои ҳамин зер мекунед. вақте зер кардед, ҳамин гуна қисмат пайдо мешавад. шумо дар инҷо калимаи выключита интихоб мекунед. баъдан ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. ин гуна равзана ки пайдо шид, ҳамин кодро шумо скопировать мекунед. вақте кодро скопировать кардем, далеро интихоб мекунед. аз барнома ба пурагӣ хориҷ мешавед. ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. вақте ки пайдо шид, шумо ба пурагӣ аз барнома хориҷ мешавед. дохили Google аутентификатсия медароед. дар он ҷо як қисмати плюс ҳастай. болои плюса зер мекунед. дута чиз мепурсад: QR код ё ин ки ягон парол гузоштан. шумо қисмати гузоштани паролро интихоб мекунед. ана ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. дар ин ҷо калимаи Binance интихоб менед. дар вақте ки ключ ҳастай, ҳамон кодеро ки мо гуфтем барои шумо, инро скопировать карда дар ҳамин ҷо мегузореду хоб далеро добавито интихоб менед. вақте добавито интихоб кардед, нигоҳ кунед. дар ин ҷо Binance дар ҳамболи названи Binance менависем. коди гирифтагимон дар ин ҷо мегузорем ва добавита интихоб менем. вақте ки добавита интихоб кардем, хоб барои шумо дар ҳамон Google аутентификатсия код пайдо мешавад ки ҳар 30 сония али шида иваз шида меистад. ҳамон кодро мегиреду дуруд барномаи Binance медароед. дар ҳамин ҷо код из предложения аутентификатсияро мегузоред. хоб отправита зер мекунед. вақте ки зер карден, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. ин гуна равзана ки пайдо шид, ин маънои онро дорад ки шумо верификатсияи аутентификатсияро ҳам гузаштед. ва ҳар се ин ки гирён шид, ин маънои онро дорад ки шумо аллакай барномаи шумо комилан гӯем ки бо бехатарӣ таъмин аст. яъне ки шумо метавонед чӣ хариду фурӯше ки кунед, маблағҳои шумо гум намешавад. ва барои ворид кардан дар ин ҷо маблағ чӣ кор бояд кард? қисмати поёни ҳамин барномаро нигоҳ кунед. главный рынок торговли фьючерс ва актив дорад. яъне 5 та равзана дорад, 5 қисмат. хоб дар главный ҳамаи чизе ки дидесен дар рынок вақте ки зер мекунем, дар ин ҷо пайдо мешавад ҳамин гуна равзана ки дар ин ҷо шумо метавонед нархи ҳар як ҳамон токенҳое ки мехоҳед бибинед, хоб анализ кунед. ва қисмати сеюм торговлия. вақте ки мо торговлияро зер мекунем, дар ин ҷо пайдо мешавад аз боло обмен, спот, маржа, P2P, алфа. хоб дар обмен агар ки дохил шавем, мо вақте ки ягон монет дошта бошем, метавонем ҳамон монетро ба дигар монет иваз кунем. масалан биткоинро ба USDT ё ин ки биткоинро ба эфир, биткоинро ба тон ё ки тонро ба биткоин, ба ҳар чизе ки хоҳем дар ҳамин болои обмен иваз мекунем. ва агар ки спот да хоҳем, дар спот ҳамон гӯем ки мо дар ҷош нарха метавонем ягон монет бихарем ё ки лимит гузорем. баъдтар иро мефаҳмонам. хоб ва сеюм P2P. дар ин ҷо P2P аст. мо тавассути P2P аввал маблағ ба ин барнома дохил мекунем. чӣ хел дохил мекунем? нигоҳ кунед. P2P-ро ду роҳи интихоб аст. аз актив метавонед ё ки аз ҳамин қисмати боло гуфтем. дар ин ҷо вақте ба P2P интихоб кардем, ҳамин дута чиз мебарояд: Express ва P2P. Express худ як намуди P2P, фақат ки бо суръат аст. дар ин ҷо вақте мо маблаға интихоб мекунем, дар Express маблағ интихоб менем. масалан 120 сомон ма мехоҳам ки ягон USDT бихарам. фақат дар Express як минусаш ҳамин ки мо доллара, яъне USDT ки дуруни барномаи и долларе ки дар дохили барномаи номаш USDT. ҳамин USDT дар дохили дар вақти харидани Express бисёр бо як қимати гарон, яъне қимат мехарем. мисол айни ҳол доллар 9/10 гӯем ки 1 доллар 9 сомону 30 дирҳамай. аммо дар ин ҷо дар Express аз 10 сомон дида зиёдтар мо бояд доллара бихарем. ба ҳамин хотир майра шумо ягон вақт савед наметиҳам, но барои фаҳмидан як бор мефаҳмонем. вақте Express интихоб кардем, вибрат способ оплатаро интихоб мекунем. дар ин вақт мебарояд 4 та гӯем ки банк: Спитамен, Алиф, Эсхата, Душанбе Сити. як таи ҳамиро интихоб мекунем. баъдан хоб
предпросмотр ордер интихоб менем. Вақте интихоб кардем, ҳамин банка болошда ки зер кардем, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. Хоб дар ин ҷо мисол як ин нафар фарз кардем размести ордер мекунем. Вақте размести ордер мекунем, ҳамин шахсе ки дар ин ҷо ҳастай дар ту USDT мефурӯшад. Вақте инро мо интихоб кардем, хоб ҳамин шахса даниёш пайдо мешавад. Мо метавонем дар картаи ҳамун шахс гӯем ки маблағ бигзаронем, ҳамун 120 сомонро мепартоем. Вақте партофтем, оплачено и далеро интихоб мекунем ва USDT-ро ба таври автоматӣ дар мо мегзаронад. Агар мо бихоҳем ки қадиями одам аввал суҳбат кунем, дар ин ҷо чат аст, чата интихоб мекунем. Дар чат мо салом алейкум мекунем, қадиш гап мезанем, ки аст, чи аст, метавонем баъдан хариду фурӯш кунем. خب اما ما برای شما سوید نمیتونم در اینجا اتمن اوردر رو انتخاب میکنم برای که این گونه برای شما خوب نیست. وقتی اتمن اوردر رو انتخاب کردیم میپرسه که سببی اتمنیت کردن یک تای همین رو میخونیم، برای شما سبب لازمه رو انتخاب میکنیم، پادوردید اتمن میکنیم. بعدی پادوردید اتمن کردن خب با قسمت P2P میداره. ما در P2P خرید و فروش میکنیم چون که در آنجا دلار قیمت بود، در اینجا باشه نگاه کنید که $1 علاقه 941 942 در اینجا دلار ارزان است. ما از اینجا خرید و فروش می‌کنیم. برای خرید و فروش کردن قسمت پایین نگاه کنید که بالای P2P را گذر کردیم. главный ордер объявление чат و پروفیل دارد. ما اول پروفیل انتخاب می‌کنیم. برای چی؟ اول ما والیوتای لازممون اگر تاجیکستان باشه مثلا TJS یعنی سومانی رو انتخاب می‌کنیم. اگر در روسیه باشه شخصان مثلا روبل انتخاب می‌کنیم. اگر در کدام دولتی که باشن خب همون والیوتای خودشون رو انتخاب می‌کنن. و بعدا کلمه پروفیل بالاشت زیر میکنیم. وقتی که زیر کردیم همین گونه равзана پیدا میشود و بعد پیدا شدن همین گونه равзана способ оплаты را انتخاب میکنیم. وقتی способ оплаты را انتخاب کردیم добавить способ оплаты را میچینیم. ما در اینجا یک تشکی داریم در ما پیدا میشود. добавить способ оплаты را زیر میکنیم. خب برای ما میپرسه همین گونه равзана پیدا میشود. ما وقتی که همین گونه равзана را مثلا دیدیم، مثال ما وقتی добавить способ оплаты میگه کدام بانکی را که خودمون انتخاب میکنیم، میتونیم دوشنبه سیتی، میتونیم الف، میتونیم سپیدامین، میتونیم اسخاتا، کدامش که نباشد. وقتی که همون رو انتخاب کردیم همین گونه равзана پیدا میشود. ما داخل همون بانک میشویم، مثلا دوشنبه سیتی میداریم، در اونجا رکویزیت کارت است، دورنی هم کارتی که داریم. وقتی رکویزیت کارت رو انتخاب میکنیم نام و فامیل رو مینویسیم. خب نام کارت، نام آیدی، همین ها رو پیشنهاد چیزی که در همینجا هست در داخل وای هم است. آنها رو گرفته در اینجا جابجا گذاری میکنیم. یعنی فراموش نکنید که نمره کارتتون رو درست گذارین که برای شما خرید و فروش کرده بتونین و نمره آیدی هم که گذاشتیم سخرانیت زیر میکنیم. بعد سخرانیت کردن همین گونه پیدا میشود. یعنی شما باید پادوردید بکنین که کارت گذاشتین. چه خیلی پادوردید میکنین؟ شما اول предложение аутентификация و الکترونی پشت. دور الکترون همینجا را وقتی هم کنوپکار که زیر میکنین شما هر دی همیرا. خب الکترونی پشتتون در کد میره، اون کد رو گرفته در اینجا وارد میکنین و اتنتیفیکاسیون میدارین. در راستی که بیننس یعنی بایننس نویسگی بود، کد از همون کدی که ایواز شده میشه همون رو گرفته در اینجا وارد میکنین و شما پادوردید میشوین که способ оплаты شما پادوردید میشود. بعدا شما کدام از اینها رو که بخواین با واسطه اینها خرید و فروش میکنین. برای مثال یک تای همین رو انتخاب میکنیم. وقتی انتخاب کردیم همین گونه دانی های همون شخص پیدا میشود. دانیوش وقتی که پیدا شد در این چت ما با او صحبت میکنیم. بعدا خب مقدار سومی که لازمه پیشنهاد میکنیم و بعدا اپلایشن رو انتهای یعنی که زیر میکنیم. دانیوی وای دانیوی که دادک برای ما برای پرداختن ما در همون کارتش پول رو میگذرانیم و بعد پول گذاشتن برای ما اتوماتیک اون USDT رو میپردازد. و فراموش نکنید که بعضا ماشینیک هم در اینجا حضور دارن. احتیاط کنید که یگان ماشینیک ده نیافتید. وقتی که پول در قسمت اکتیو که گذشت، یعنی اکتیو جایی هست که در آنجا گوییم که مبلغ‌های ما جمع شود. در اینجا دو قسمت است. خب پول میتواند در سپوت گذرد و میتواند پاپالنینی. اگر که از پاپالنینی گذرد ما قسمت перевод انتخاب میکنیم. از پاپالنینی به سپوت انتخاب کرده در سپوت میپردازیم چون که ما در سپوت خرید و فروش میکنیم. اگر کسانی که در فیوچرز میخواهند از همین پاپالنینی перевод وقت زیر میکنن از پاپالنینی پول ها رو فیوچرز انتخاب میکنن، در فیوچرز میپردازن. نه ما برای شما فیوچرز توصیه نمیکنم برای که بسیار یک مشکل است. در اول میتونین اگر که فیوچرز استفاده برین و ندانین شما در یک لحظه کوتاه شما میتونین همه مبلغ های خود رو از دست بدین. خب دوستان وقتی این کار رو انجام دادیم قسمتی در اینجا ترگولی است
торговлӣ медароем. Дар инҷо спот. нигоҳ кунед дӯстон. дар қисмати спот мо чӣ дорем? аз инҷо монети мехаридагимонро интихоб мекунем. дар инҷо купид ва продад аст. мо дар аввал мехарем, вақте дошта бошем баъд мефурӯшем. вақте купида ки интихоб кардем, дар инҷо нигоҳ кунем ки болода лимитни ордер аст. агар мо болои ҳамин лимитни ордера зер кунем, ҳамин гуна равзана пайдо мешавад. лимитни ордер маънеш ҳамеяд ки вақте ки мо лимитни ордер интихоб кардем, дар инҷо мо мегузорем ки барои мисол биткоин, дар биткоин менависем ки 78000. вақте 78000 интихоб кардем, купид биткоина ки зер кардем, вақте ки биткоин дар нархи 78000 расид, биткоина барои мо мехарад. дар поён миқдори чанд суме ки ҳастай инҷода мебарояда. ҳамон қад сумда мегем ки мо биткоин бихарем. вақте лимитни ордер агар ки мо масалан 78000 гузоштем, вақте нархи биткоин ба 80000 поён шуд, яъне арзон шуд, барои мо автоматик биткоин мехарад. хоб вақте ки харид, баъде ки он харид, баъд мо қисмати продад мебиёем, боз ҳамин лимитни ордер мегузорем 120000. вақте ки 120000 шуд биткоин, автоматик мефурӯшад. яъне ин як роҳе аст ки пешакӣ шумо муайян мекунед ки дар кадом нарх бихара ва дар кадом нарх боз баъдан бифурӯшед. хоб нигоҳ кунед, дуюм вариант рыночни ордер чиай? маънои рыночни ҳаме ки шумо вақте ки рыночниро интихоб менен, миқдори дар инҷо маблаға интихоб карден, купида ки зер карден, дар ҳамин нархе ки чанде ҳаст автоматик мехарад. яъне ин будак рыночни ордер. дӯстон, ин буд маълумот дар бораи гӯем ки хариду фурӯш ва таъмини бехатарӣ ва регистратсия ва верификатсия дар Binance. агар ягон чизи нофаҳмо бошад, шумо метавонед аз зери комментария нависед. ман барои шумо боз як маротиба дигар навор мекунам ва мефаҳмонам. ва баъд аз ин қисмате ҳаст ба номи фьючерс, ки фьючерс алоҳидагӣ барои шумо ягон барнома мекунем ва баъдан дар барнома мефаҳмонем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.